ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Саудо ТВ, мардуми ютуб, мардуми дураи ватан, ҳама каса созен хубен. Хонаи имрӯзаи мо дар Душанбе, дар остановкаи гравзавод дӯстони азиз. ин тараф роҳи Қурған мешавад, ин тараф тарафи даромади шаҳри Душанбе. Хонаи мо дар гравзавод қарор дорад. Навора бо диққат тамошо мекунем. Бачаҳко пабрастки ҳамин навор дар лайкора бизанен, дар канали Саудо ТВ подписатсия кунен. Хонара шумора понни тамоми шароиташа нишонтон метам. Бо диққат дӯстон хонара тамошо кунем. Хоб дӯстони азиз, хонаи фурӯшии мо дар амиҷа. Ҳамин хона бародари азиз 30 сотиқ замин масоҳат дорад. 3 дар хона, свет, об без камбудӣ. Мақсад ду намуд об дора, оби качайка 24 соата ва оби давлатӣ ҳастае ки мақсад ба учётчика ака. Маҳаллаи Гулбута дӯстони азиз. Маҳаллаи Гулбута дар ноҳияи Фирдавсӣ ака. Ноҳияи Фирдавсӣ гравзавод бачаи азиз. Хулас хона дар амиҷа қарор дорад. Шумора нишонтон метам, бо диққат тамошо кунем. Дохил ба хона мешавем бачаи азиз. Навора бо диққат тамошо кунем. Тамоми нозукиёш қадри нишонтон метем. Анаиҷа качайкаи об 24 соат метавонед истифода барен ва оби давлатӣ ҳам дора. Масоҳати умумии хона боша 30 сотиқ замин. 1 сотиқ замин дар амиҷа бародари азиз 7-8 ҳазор долларе мега. Мақсад наздикии корвонда ки ҳаст, нархҳо беҳад қимати бадан. Анаи хонаи якум дӯстони азиз. Хонаи якум. Баъдан хонаи дима нишонтон метавонам бародари азиз. Анаиҷа хонаи дигам. Хонаи спалня ака. Хонаи хоб. Анаи хонаи сеюм дӯстон, меҳмонхона. Ҷа халаденик. Меҳмонхона. Навора бо диққат тамошо кунен. Анами хонаи имрӯзаи мо дӯстон азиз. ҷа ошхона. инҷа ҳавлии хона. инҷа ака чанд сотиқа гуфтем? Тозаш ё ба фикр 19 ё 18. Агаротишон фақат ам қашгароши. Ин амиҷаш бачаи азиз 18-19 сотиқ. То анам девол. То ҳамун деволи мебинен ҳамунҷа. ин тараф забори хона. сам забори хона. То намиҷара обши масоҳати умумӣ боша агар 30 сотиқ замина ташкил мета. 3 дар хона. Калидор, баня, ҳуҷҷатхона ва дигар бародари азиз. Хоб ака, нархи ҳамин хонара чанд сум гуфтанед шумо? 145 мегум, мисол 145 ҳазор доллар. Мисол харидори аниқ боша. Ҳам бо қадри имкон бо мефурӯшам. Бо савдо мешавад. Бо савдо. Ягон гап гуфтанед астен, мисол барои мардум. Мисол шумо как соҳибхона чӣ гуфтанед? Ҳами местаи хонатона шароитош хелай? Шароит ака ҳами плюси основноиш обу свет чай. Об свет. Канализация ака инҷа медонед ки мо мардуми мисол шаҳр берунем. Инҷа канализация мисол городской канализация надорад ки заминӣ анд ё. Бо чӣ гуфтанед? Хоб инҷа бисёр плюсаш ака дар чи замин кушодай. Инҷа мисол заводам сохта мешавад, заводи майда, мини завод. Ё склад. Корон беҳад наздикай.
баъд ака як савол дига бисёри бачаҳо савол метан ҳамин хонара мисол 30 сотих масоҳати калон ки аст бисёриҳо зуршон намераса метавонед шумо мисол 5 сотих 6 сотих хеле бифурӯшед ҳамин савол дар ҷавоб ден не инҷа барои нимша мисол мефурӯшӣ инҷа ака масъала барои чӣ рафтааст ки ҳар кас мисол вақте ҳамин хона обши ки фурӯхтам ҳар кас мисол ҳаққа вай хичагира рава хел бигӯ ки нимша фурӯшум бо ними дигаш аждат кай мефурӯшӣ як қисмша мети як қисми дигаш бо даъво мекуна иш мисол вай мекуна барои ҳамин обши мефурӯшумша фаҳмо майла гап нест дӯстони азиз чӣ хеле ки наворро тамошо кардем ҳамин хел масъала қатъи хонара мефурӯшанд кадоми дар лозимай кадоми хонахар ҳастен номраи акара дар таги навор мебонам як бор дига номраро бигӯен ака номраи ватсап хулас дар таги навор номероро мебинам бародари азиз тамошо кунед ҳамин чанд қари дастгирӣ бисёр шавад лайк подписатсия зиёд шавад моан баъри шумо омадаам хеле хонаҳоро навор мекунем пешниҳоди шумо мекунем дӯстони азиз зиндаву сарбаланд бошед боқӣ дар амони худо